بیاین کتیمو کار کنین. обязательно صاحبی همه چیز میشین. صاحبی ماشین، صاحبی خانه، صاحبی زندگی خوب، زندگی نه، صاحبی پول میشین. بعد میتونین خودتون داری 10 تا هم خیلی چالا بخورین. بعد با اگر دیرектор بشوین очам наставник шумо да бо амхали чала хушрӯ чалаи тиллоӣ подарка мекунам. Намехел дӯстони азиз, барои ҳамин обязательно корда бидроин, дар рақамҳои болои экран нависен дар WhatsApp, мо шумода корро мефаҳмонем. Ай нол полностью мефаҳмем кор мекунем катимо. И намехел дӯстони азиз, агар бо заказ карданӣ бошен ай маҳсулотҳои Faberlic бо бинависен дар рақамҳои болои экран дар WhatsApp, мо шумода любой хел маҳсулоти Faberlic роӣ мекунем. Доставка дар тамоми шаҳри Тоҷикистон, Россия ҳастай.